тамоми ҷаҳон фаҳми ноҳақира. ин зан ҳафтаи пеш бо ашки чашм мегуфт дар мавсими сармо бо 7 фарзанд ӯро аз хона берун мекунанд. Бо қарори додгоҳи ноҳияи Сино бе пешниҳоди манзили дигаре ин оила бояд 3 декабр хонаро холӣ мекарданд. замони ҳузури хабарнигорони Озодӣ ҷиҳозу либоси ин оила таҳти назари намояндагони хадамоти иҷро аз хона берун карда мешуд. Дина соати 4 огоҳ када. Ман вақт меём рафта ҷо меём. Пулам надорам. Рӯзи 7 гудак ман ба зур мегузаронам. Аз куҷо ман ҳозир мебарам мерам? ҷо надорам. пас аз нашри гузориш дар Радиои Озодӣ аз вазъи ин хонавода ҷиҳозу либоси оила дубора ба хона баргардонида ва қарор шуд ки иншооти баҳснок моли ин хонавода аст. Кумитаи замин омад. Ман через спутник гуфт, ман куҷода чӣ ҳаст ҳамона муайян карда нишон медиҳам. Вақте ки через спутник аз ба ҳамон телефон сабт карда нишон дода ҳамаша ченак кардан гузарондан 21 сотиқи ки буд дар ин иншооте ки мо зиндагӣ мекунем надромад. Лекин дар сертификати мо пешина сертификат дорем, ин иншоот медрояд. Сертификати Судур Акбарда намедрояд. Раҷабмоҳ Абдушаҳидова мегӯяд он рӯз дигар умед надошт ки дубора вориди манзили зисташон мешаванд. уже ҳама умедканда будем. куҷо рафтан мона мо ҳамон рӯз шумо омада дида будед ки ҳама сарсон дар ҳар су шиштагӣ буд ки мо ҷоям надоштем рафтанда. бо ёрдамӣ мумкина бо шумоям шуд инҷа ба дасти шумоям мисол расид. ин хонаводаи серфарзанд аз ҳамаи онҳое ки баъди навори Радиои Озодӣ ба онҳо пешниҳоди кӯмаку дастгирӣ кардаанд миннатдор аст. дуои ин қадар халқе ки дар унҷо менависанд, дар ҳаққи мо дуо мекунанд. ҳар як дуои мо да ҳечи ҳам нарасад, дуо бас аст. ҳамин қадар ман дар кор буд ки ман аз дар дарун шавам ба фарзандон. мо як бурида нонмона 100 бор шукр ёфта хӯрда истодаем. баҳси ин оила бо як соҳибкор сари 21 сотиқ замин ва иншоот 14 сол боз идома дошт. ахиран додгоҳ қарор кард ки ин хона ба соҳибкор Акбар Судуров тааллуқ дорад. соҳибкор ҳам гуфт ҳуҷҷатҳои расмии макони баҳсиро дорад. аммо хонаводаи Қурбоналӣ Афғонов ҳукми додгоҳро ноодилона арзёбӣ мекард. Раҷабмоҳ Абдушаҳидова ҳамсари Афғонов мегӯяд акнун баъди ворид шудани хонаводааш ба манзил аз болои ҳукми додгоҳи ноҳияи Сино ва ҳам хадамоти иҷро ба мақомоти болоӣ шикоят бурдааст. давоми 3 рӯзи талош барои берун кардани онҳо аз хона ба гуфтаи ин зан фарзандони ӯ аз таҳсил монданд ва азият кашиданд. мо фишори вазмин гузарондем. оиди кучонидан аз манзил буд. мора фарзандомона занг задем, маълимошон расондем ки мо ҳозир кӯдако мактаб рафта наметонанд. мисол вазъият мо вазбинанд. ҳарчанд ба иддаои ин оила ҳанӯз даъвои онҳо пурра қонеъ нашудааст, аммо аз он хушҳоланд ки дар фасли сармо дар берун намонданд. баҳси замину хона дар Тоҷикистон аз масъалаҳои доғ аст ва додгоҳҳои кишвар ҳар рӯз тақрибан ба ин монанд парвандаҳоро баррасӣ мекунанд.